дар барномаи навбатӣ таҳмтан ҷасорату матонат, маҳорати варзишӣ ва қавиродагӣ варзишгари Наврас Аҳтамшо Шоев мавриди таваҷҷӯҳи бинанда қарор мегирад. мо ин варзишгарро ҳангоми тамрин дар толори варзишӣ дарёфтем. маълум гардид ки ӯ дастпарвари Федератсияи ғайрикасбӣ Унифайд мебошаду зери роҳбарии мураббии ҷавон устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Алишер Каримов машқу тамрин менамояд. аз соли аввали ба тамрин омаданаш Ахтамшо як чусту чолокии худро нишон медод дар тамринҳо. ӯ ҳамроҳи бародараш ки дар толори мо тамрин мекард, бо ҳамроҳи бародараш меомад ва он чизе ки бародараш дар машқҳо мекард, ӯ низ мехост ки аз пушти бародараш такрор кунад ва оҳиста оҳиста ӯ низ ба як мавқеи хосаи худро дар толор пайдо кард. ман аз хурдӣ завқ доштам ки варзишгар шавам ва падарам манро ба толор овард. аввалин мусобиқаи ман дар шаҳрӣ буд. ман дар он ҷо ду рақиб доштам. ман ду рақибамро шикаст додам ва ҷои якумро гирифтам. ман дар мусобиқаҳо аз усули дӯстдоштаи худам истифода мебарам. ин варзишгари Наврас аз хурдӣ ба варзишу солимӣ майл намуда кӯшиш кардааст то ба толори варзишӣ омада машқу тамрин кунад. дар ин росто саҳми падари варзишгар дар самти солимиву нерӯмандӣ ва пеша намудани тарзи ҳаёти солим аз ҷониби фарзандаш низ назаррас аст. ҳамакнун 4 солбоз Аҳтамшо бо роҳнамоии волидон ва дастгирии мураббӣ дар толор машқ менамояду дар мусобиқаҳо ширкат меварзад. майлу рағбати зиёд, тамрину омӯзиш ва саривақт ба толор омадану дар тамринҳои дастаҷамъии мураббӣ ширкат кардан қаҳрамони барномаро зуд муаррифӣ намуд. аниқтараш баъд аз 3 моҳи варзишгарӣ Аҳтамшо дар сабқатҳои берун аз толор ки ноҳиявию ҷумҳуриявӣ ба шумор мерафтанд ширкат карданд. иштирокешон дар аввалин сабқат ва рӯбарӯ истодан бо рақиб на ба хотири ғолибият, балки бо мақсади санҷиши маҳорат буд. аммо техникаи хуби варзишӣ ва лаёқату маҳорати касбӣ дар аввалин мусобиқа ӯро дар зинаҳои ифтихорӣ қарор дод.
дар мусобиқаи аввалине ки ӯро баровардем дар чемпионати шаҳри Душанбе буд, ки дар оҷо ӯ сазовори ҷои аввал гашт ва ба тими дастаи шаҳри Душанбе ворид гашта ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар вилояти Суғд баргузор мегашт, ба он ҷо тайёрии хуб дидем ва дар вилояти Суғд дар чемпионати ҷумҳурӣ рафта дар соли дуюми тамринаш сазовори ҷои дуюм гашт. мусобиқаи дигари ман дар Хуҷанд шудааст. Ман дар он ҷо се рақиб доштам ва ҳар сеашро шикаст додам ва ҷои якумро ишғол кардам. ҳамакнун имрӯз қаҳрамони барнома иштирокчии мусобиқаҳои ноҳиявию минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошаду ҷоизадори сабқатҳои дохили ҷумҳуриявӣ. Бо заҳмату талош ӯ имрӯз номзад ба устоди варзиш ва чемпиони шаҳри Душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад, зеро дар ин муддат қаҳрамони барнома тавонистааст бо иштироку ҳунарнамои хуби варзишӣ ба хазинаи варзишии худ мукофоти зиёди варзишӣ ворид созад. дар тӯли 4 сол ӯ ба як пешравиҳои назаррасе ноил гаштааст, ки аз он ба унвони номзади устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор шуданаш. Барои ба ин унвон сазовор шудан ӯ тӯли 4 сол дар мусобиқаҳои дохили кишвар, дар мусобиқаҳои марҳилавие ки мегузарад ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ, дар ҳама инҳо баромад кардааст ва сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. ба таъкиди варзишгар дар оилаи онҳо варзиш, солимӣ ва интихоби тарзи ҳаёти солим дар ҷойи аввал меистад. Мавсуф бо қаноатмандӣ зикр намуд, ки имрӯз барои сайқали маҳорати варзишӣ ва мукаммалнамоии дараҷаи касбии ҷода интихоб кардаи ӯ шароити зарурӣ ҳам дар толор ва ҳам дар хонаашон муҳайё мебошад. Яъне ҳамаи ин талошҳо пеш аз ҳама ба хотири солимӣ аст, мегӯяд Аҳтамшо, ва дар ин роҳ саҳми падарро бесобиқа медонад, ки ба ӯ дар ин роҳ кӯмак мерасонад. вақте ки ман дар мусобиқаҳо ҷойҳои намоён мегирам, падару модари ман хеле хурсанд мешаванд. вақте ки ман мағлуб мешавам ва падару модари ман мегӯянд ки зиқ нашав ва маротибаи дигар ҷои якум мегирӣ. дар воқеъ имрӯзҳо варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим дар мадди назари ҳамагон қарор дорад. аксари наврасону ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ ба намудҳои мухталифи варзиш машғул мешаванду бадани худро обу тоб дода тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. имрӯзҳо дар Толор дар баробари Аҳтамшо боз наврасону ҷавонони зиёд ба тамрин машғул мебошанд, чунки Федератсияи ғайрикасбии Унифайт барои наврасони варзишдӯст
дуруст шароити созгорро фароҳам овардааст то онҳо ба варзиш машғул шуда рӯҳану ҷисман солим бошанд. ба маҳорати варзишгарии қаҳрамони барнома рафиқонаш низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. аксари онҳо кӯшиш мекунанд ки бо ӯ дар як сатҳ бошанд. аз ин рӯ доимо бо аҳтамшо ба тамрингоҳ омада ба тамрину омӯзиш машғул мешаванд. ҳамин аст ки зимни сабти барнома ҳамгурӯҳон ба фаъолияти варзишгарии ӯ баҳои баланд доданд. ман Набиев Мирамин. ман бо Аҳтам дар ин толор машқ мекунем. ӯ бачаи хеле хуб аст. дар мусобиқаҳо ҷои аввал мегирад. ман мехоҳам мисли Аҳтамшо дар мусобиқаҳо баромад карда ва ҷои аввалро гирам. дар ҳоли ҳозир ки давраи таътили тобистонаи мактабачагон аст, аҳтамшо доимо кӯшиш мекунад ки дар толор бошад ва аз мураббӣ усулҳои хосаи унифайтро омӯзад, зеро ҳар қадаре ки ӯ тамринҳои худро зиёд кунад, ҳамон қадар дар самти мукаммалсозии маҳорати варзишиаш манфиатовар аст. аз ин рӯ дар як рӯз 2 маротиба ба толор меояд ва ба тамрин машғул мешавад. соли гузашта ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гашт, Аҳтамшо дар вазни 45 килограмм тавонист ки бо мағлубияти 4 ҳариф дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гардад ва хушбахтона сазовори қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба унифайт гардид. ман дар мусобиқаи ҷумҳурӣ хеле тамринҳои сахт кардам. ман дар он ҷо 3 рақиб доштам, ҳар сеашро мағлуб кардам ва ҷои якумро ишғол кардам. ман дар ноҳияи Фархор дар мусобиқа иштирок кардам. рақибои ман аз шаҳри Душанбе ва ноҳияи Фархор буданд. ман ҳар дуашро шикаст додам ва дар он ҷо ҷои якумро гирифтам. акнун мақсади шогирду устод як аст: роҳ кушодан ба сабқатҳои бурунмарзӣ ва иштироку ҳунарнамоӣ кардан дар чемпионатҳои байналхалқӣ, чунки натиҷаи варзишгарии мавсуф дар ҷумҳурӣ кифоя аст то берун аз кишвар низ дар мусобиқаҳо иштирок карда парчами кишварро баланд бардорад. айни замон ӯ дар тими мунтахаби унифайт байни наврасон таҳти роҳбарии ман тамрин карда истодааст ва тайёриҳо ба мусобиқаҳои берун аз кишвар, хусусан ба чемпионати ҷаҳон ки дар ҷумҳурии Грузия баргузор мегардад, ба он ҷо омодагии ҷиддӣ дида истодаем ва дар оянда умед дорам ки
ахтамшо парчамбардори давлату миллат мегардад. ман миннатдории худамро ба устодам Карим Фалишев мерасонам. Вай маро хеле дар мусобиқаҳо ёрдам мекунад. Бояд ки ҳамаи кӯдакону наврасон ба варзиш машғул шаванд. ман дар оянда мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам ва парчами худамро ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. умед аст ки ин навраси варзишдӯсту варзишгар дар оянда парчами кишвари моро дар арсаи олам баланд мебардорад ва ба ин васила тарзи ҳаёти солимро амиқан пешаи худ мекунад.